ба дурустӣ ки Аллоҳ ба Мусое ки фарзанди Имронай дар бораи паёнбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам гуфт. Дар вақти нозил шудани Таврот Мусо гуфт: эй Парвардигори ман дидесам ки дар Таврот навиштагие ки уммате меояд, агар ки нолаи хӯроке дар шиками онҳо часпида монад, ту гуноҳҳошона мағфират мекунӣ. ба хотире ки хӯрок хӯрданашона ба бисмиллоҳ сар мекунанд ва бо сухани алҳамдулиллоҳ ба охир мерасонанд. Я Аллоҳ, ҳама уммати ма гардон. Аллоҳ ба Мусо гуфт: эй Мусо, и умматони ҳабиби маян, умматони Муҳаммадан саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам. Мусо ба Аллоҳ гуфт: эй Парвардигори ман дидестам ки дар лавҳаҳои Таврот нависта шудагие ки уммате меояд ки агар нияте бикунад ки ба ягон гуноҳе даст бизанад, вале я Аллоҳ, ай ту тарсидаву ба ӯ гуноҳ даст назанад, дар номаи аъмолаш як некие менависиш. ҳаму уммати ма бигардон, эй Парвардигори ман. Аллоҳ ба Мусо гуфт: эй Мусо, ё умматони ҳабиби маян, умматони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам. Мусо ба Аллоҳ гуфт: эй Парвардигори ман дидестам ки дар лавҳаҳои Таврот нависта шудагие ки уммате меояд, агар ки яке аз онҳо нияте бикунад ки ба амали неке даст бизанад, вале агар ба ин кор даст назанад, дар номаи аъмолаш амали нек менависиш. ва агар ки ба ин амали нек даст бизанад, аз 10 то 700 зиёд дар номаи аъмолаш амали нек менависиш. ҳаму уммати ма бигардон, я Аллоҳ. Аллоҳ ба Мусо гуфт: эй Мусо, ё умматони ҳабиби маян, умматони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам. баъд Мусо гуфт: эй Парвардигори мара уммати Муҳаммад кун саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи ва саллам. Мусо мехоҳад уммати Муҳаммад бошад ки Аллоҳ Муҳаммадро гиромӣ доштааст. як рӯзе ҳазрати Мусо бо бани Исроил намоз хонданд ба хотири талаби борон. ай Аллоҳ хоҳиш карданд ки аз осмон об фуруд орад. баъде ки ҳамаи заминҳо беҳосил гардиданду хушк шуданд, ӯ намоз хонданд. баъде ки намозшона ба итмом расонданд, ягон зарраи борон фуруд наомад. Мусо ба Аллоҳ гуфт: я Аллоҳ, мо намоз хондем ва ту мода борон надодӣ. Аллоҳи аззаваҷал ба ӯ гуфт: эй Мусо, дар байни шумо як бандаи саркаше ҳаст, дар байни шумо як бандаи осӣ ҳаст. Мусо гуфт: эй бани Исроил, ҳар касе ки дар байни шумо бандаи носипоси Аллоҳай, ӯ бояд айҷа бирава. лекин ягон касе нарафт. ва Мусо бори дуюм намоз хонд. баъд аз осмон борон борид. Мусо гуфт: эй Парвардигори ман, мо намоз хондем ва ӯ гунаҳгор ай байни мо нарафт, лекин борон борид. и чӣ сабаб дора, эй Парвардигоро? Аллоҳ гуфт: эй Мусо, бандаи гунаҳкори ман тавба кард ки байни маву байни ӯяй, ва ман тавбаи ӯро қабул кардам. ӯ тавба кардак, лекин Мусо ором нашуд. Мусо ба Аллоҳ наздикии бузург дошт. Мусо гуфт: эй Парвардигори ман мехоҳам будонам ӯ инсонеро ки гуноҳ кард ва баъд тавба кард. Аллоҳ гуфт: эй Мусо, дар ҳоли гунаҳгор буданаш ма ӯ банда мадату нишон надодам. пас чӣ хел ман нишонат битам ӯ бандаи ма ки аллакай тавба кард? бале, ба дурустӣ ӯ тавба кард.